мутахассиси хорватӣ Петер Сегерт ба далели ба охир расидани муҳлати шартнома вазифаи сармураббии тими миллии Тоҷикистонро тарк кард. таҳти роҳбарии мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2023 дар Доҳа бо муваффақият баромад карда ба марҳилаи чорякниҳоӣ баромад. ин хабарро дафтари матбуотии Федератсияи футболи Тоҷикистон расман тасдиқ кард. Федератсияи футболи Тоҷикистон ба Петер Сегерт барои кори дусолаи муштарак изҳори сипос намуда ба ӯ дар фаъолияти минбаъда комёбиҳо таманно мекунад. мунтахаби футболи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Сегерт 24 бозӣ анҷом дода, дар 11 бозӣ пирӯз шуда 7 мусовӣ кардааст ва ҳамзамон 6 маротибаи дигар мувоҷиҳи бох гардидааст. инчунин таҳти роҳбарии ин мутахассиси хорватӣ мунтахаби Тоҷикистон барандаи 2 мусобиқаи байналмилалӣ гардид. соли 2022 тими миллии мо дар мусобиқаи Kings Cup 2022 дар Таиланд ва соли 2023 дар ҷоми Мердек дар Малайзия ғолиб омадааст. ба иттилои дафтари матбуотии Федератсияи футболи Тоҷикистон, номи сармураббии нави тими миллӣ рӯзҳои наздик эълон хоҳад шуд. номи Петер Сегерт дар таърихи футболи тоҷик ҳамчун як мураббии кордону муваффақ абадӣ сабт хоҳад шуд.